дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Ҳулбуки Нояи Восе дар майдони худ дастаи дебютанти лига Сарҳачии Нояи Ҳамадониро қабул намуд. Ёдрас мешавем ки дастаи Ҳулбук дар соли ҷорӣ барои роҳ ёфтан ба Лигаи Олӣ талош меварзад ва ин даста баъди анҷоми 4 бозӣ бо 2 ғалаба ва 2 мусовӣ ва ҳамзамон бо касби 8 имтиёз дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа қарор дошт. Дастаи Сарҳачии Нояи Ҳамадонӣ бошад бори нахуст дар Лигаи Якум майдондорӣ мекунад ва ин даста дар назди худ вазифа гузоштааст ки дар ин лига боқӣ монда сол ба сол барои дарёфти зинаҳои болоӣ талош варзанд. Дар қисмати аввали ин майдондорӣ дастаҳо чанд маротиба имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳамдигар гол зада ба пеш бароянд, вале қисмати аввали дидори имрӯза бидуни гол 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми бозӣ бар нафи дастаи Сарҳачӣ оғоз гардид ва ҳамлавари канории дастаи Сарҳачӣ тавонист ки дар дақиқаи 50-уми бозӣ бо як зарбаи зебову ҳадафрас аз тарафи чапи майдон голи нахустини дидори имрӯзаро ба ҳадаф расонида дастаи Сарҳачии Нояи Ҳамадониро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. Бо гузашти 5 дақиқа аз голи задаи меҳмонон дастаи Ҳулбук ба ҳуҷум гузашта дар як ҳолати бозӣ ҳамлавари дастаи соҳибони майдон аз пой афтонида шуд ки дар ин ҳолат довари марказӣ зарбаи пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро Самариддин Расулов аз дастаи Ҳулбук ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро баробар намуд. Дере нагузашта ҳамлавари соҳибтаҷрибаи дастаи Ҳулбук Зоир Холматов ба задани голи навбатии худ дар Лигаи Якум даст ёфта ҳамин тариқ дастаи худро низ бо ҳисоби 2-1 ба пеш баровард. дар дақиқаҳои 70-уми бозӣ бошад баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ аз ҷониби соҳибони майдон нимҳимоятгари дастаи Ҳулбук Бобоёрзода Алӣ бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби голҳоро афзун намуд. дастаи Сарҳачии Нояи Ҳамадонӣ дар дақиқаҳои охири бозӣ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дода имкон дошт ки ҳисоби бозиро баробар созад, аммо дидори навбатӣ низ барои дастаи дебютанти Лигаи Якум Сарҳачии Нояи Ҳамадонӣ бо бохт ба анҷом расида дастаи Ҳулбук бошад 3 имтиёзи заруриро аз бозии хонагӣ соҳиб шуд. дастаи ҳосилоти нояи Фархор дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар майдони худ дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро қабул намуд. новобаста ба он ки дастаи Ваҳдат 1 соат ба бозӣ ақиб монда бошад ҳам, вале дидори ин дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор гардид. дастаи ҳосилот ба ҳайси муддаии асосӣ дар ин бозӣ аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифта аллакай дар дақиқаи дуюми бозии сарбони даста Харило Азизов ба кушодани ҳисоб даст ёфт. бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа дар ҳамлаи навбатӣ ҳимоятгари канории дастаи ҳосилот Саидхони Амрохон голи дуюми дастаашро дар ин бозӣ ба самар расонид. баъди ин ду гол дастаи Ваҳдат бештар дар хатти ҳимоя қарор гирифта то ба анҷоми қисми аввали бозӣ ҳисобро нигоҳ дошт ва ҳамин тариқ қисмати аввали дидори дастаҳо бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ дар ҳайати ҳарду даста тағйиротҳо ба амал омада боз ҳам нахустин шуда ҳосилоти Фархор бартариро ба даст гирифт ва дар дақиқаи 65 ва 72-юми бозӣ ҳамлавари соҳибони майдон Далер Чолов ду голоро дар номи худ сабт намуд ва дастаи ҳосилот бо ҳисоби 4-0 пешсафиро ба даст гирифт. ягона голи дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат бошад баъди хатои ҳимоятгарон аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расонида шуд. бояд гуфт ки дар дидори имрӯза хетрик низ сабт шуд. ҳамлавари дастаи ҳосилот Нурулло Маҳмудов ки дар ин бозӣ аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омад бо кӯмаки ҳамдастагонаш дар дақиқаи 66, 85 ва 89-уми бозӣ ба задани 3 гол шарафёб гардида ғалабаи бузурги дастаашро дар муқобили дастаи Ваҳдат таъмин намуд. ёдрас мешавем ки дастаи ҳосилоти Фархор айни замон бо касби 15 имтиёз аз 5 бозӣ анҷом дода садрнишини ҷадвали мусобиқа гардида аз бозӣ ба бозӣ ба мақсаду мароми худ яъне рӯ ёфтан ба Лигаи Олӣ наздик мешавад. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби бузурги 7-1 бар нафи дастаи ҳосилоти Фархор ба анҷом расид.